Унаму зале, ки съёмка кардам, унаму зал, айму зал ҳамиса як 20 метр ё 30 метр. Инами хона, ина деволош, айнами фасад, заборш сар мешава. Инами хел, инаҷа дарвозаи калон, инами бо ина баъди дарвоза бо ая бо заборш фасад задагӣ. Ина даруни хона медроем. Ина аввал ай ҳами заминаш сар мекунем. Ина замин 8 сотих. Ина инҷа дар ин замин дарахтҳои мевадорам ҳастай. Инами шафтолу, бодом, зардолу, хурмо, олича, ҳамаи намуди дарахта дора, мебанда. Ина иса ошхона дора, уҷа ҳоҷатхона дора. Ина иҷа гаражи мошини майда. Ина инҷа гаражай, ина гаражда мошини майда. Ина барои гаражаш тайёр, ҳама деволош крышка задагӣ. Инаи тирезаҳои гаражча, ина ҳамаш қоидавӣ кардагӣ. Ина хай замин 8 сотих заминай ҳамаш. Инаиси бо заминай барои коттедж кардан, агар шароитҳо боша. Ина инҷа бо коттедж мени, заборҳо задагӣ, маҳкам кардагӣ. Ин замин барои коттедж кардан буд. Хай, бо мо дар насиб набудай, хай накардем, шакл нохушӣ шидак. Барои ҳамин хонаҳоро мефурӯшем. Ина хонаҳо қарор дорад ина дар ҳамин ҷо. Ина ҳами дарози хонаҳо намеверанд, 15 метрай дарозиш. Ини хонаҳо ҳаминҷа сар мешавад. Ина ҳами ҳаминҷа хона сар мешавад. Ҳамта ҳозир ман фақат бериноша съёмка мекунам. Инаи дари главный веранда медурой, исмиёй. Ина дарахтҳо ҳамаш хурмоҳо мебанданд. Веранд ҳамаш пластикаи алюминиевия, алюминиевый пластика кардагия ҳамаш. Сета тирезаи ҳуй мешидагӣ дора барои тобистон. Хай, инаиҷа башняй, башня пури об мекунӣ барои инами хел. Ина ҳамаш мисол қоидавӣ, ягон камбудӣ надорад. Ина иҷа водопровод, ина водопровод обш ина паста, яъне об дорай, оби ҳама вақт обу светш ҳастай. Хеле анаи бериношай, ани бериношай. Ина иҷа бо верандаш айса дар дора барои дуромадан. Ай уса дари главныйай, и дараш бо барои иса дуромадан. Якум ина дари верантай, дуюм инаи дари хонаи калонай, хонаи зиндагӣ кардан, 6 ба 3.5, коридор дора, вале нишон метавон. Иҷа ина иҷа дари кухняй. Ина иҷа берунда бо катай, таги кат подвалай барои ҳамаи анҷом гирифтан. Болои кат барои тобистон бо шиштан, истироҳат карданай. Инам хеле. Ина иҷа медуроем, ози ай баня сар кунем. Ина иҷа бо дарай медурой, ай сай хонаҳо меой, иҷа баняҳай. Ина иҷарам хонаҳай. Хай, камера хранениш бигем мешава. Хай, як хонарам кунӣ мешава. Ина иҷа мисол ҷои газову газ мондану ҳамаш қоидаи. Ина ай хона мебурой, и дарда медурой. Ина иҷа инаи дар, дари баняҳай. Анаҷа дари баняҳай медрои баняшда, баняш ина 3 ба 2 ай, 3 ба 2 ай. Ови ҷӯши хунук, ови ҳам ҷӯшай, ҳам ови хунукай, ҳамаш фоидаӣ. Ина дута тиреза дора, болош пластикай, ина тирезаҳош, ина иса ҳама фоидаӣ. Танош кафел, моечный кафел, ина мошинаи покшӯӣ, ҳама фоидаи баня. Ови ҷӯши хунук постоянный. Ана ки ҳозир медроем дар дуруни хонаҳо, бо сар менем. Мебелай ҳамаш на мебел қатӣ пол гирифтагиай, деволош ҳамаш ремонти замонавӣ, болош потолок пластикай, болош ҳамаш потолокай, пардоҳош ҳамаш як намуд заказной. Ина мерем, инам хел ҳамиҷа бо ба ҳамин размер ҳамаш устал, столои инаи барои маърака гузарондан дора. Инҷа потолокош ҳамхел, ина пардоҳош, ина чизи чораш ҳамхел, инаи устало барои вайша, ягон маъракаву тӯй мекунӣ, мегузаронӣ. Инами дарвозиш 15 метрай, болош пластика, поёнаш пол, тирезаҳош ҳамаш алюминиевый пластикаҳай, ки вайрон намешавад як умр. Хона ина кондитсионер задагӣ, ҳамаш қоидавӣ. Ина иҷа мефурӯем, ина иҷа дари главный, ина дари главныйай. Мисол, маърака, меҳмон и дар қабул мекунӣ, дари главныйшай. И дари дутабақаай, ишам ҳуй мешава, дари калон. Инам хел медрои. Мисол, ина иҷа ина подвалай, и подвалай ина иҷа, ина иҷа мебурой, ина якум дасти роста хонаи меҳмон, меҳмонхона бигем, инаи меҳмонхона хел, меҳмонхонаи 5 ба 3,5-ай, 5 ба 3,5 инаи меҳмонхонаай. Хай, и хай чизи чораи келинма иёра мегира, дигар боқимондааш ҳамаш ба чизи чораш фурӯхта мешавад. Бародаро, инам хеле инаи хонаш, меҳмонхона бигем, барои меҳмоно қабул кардан. Инам хел хай, ина ҳамин хонаи 5 ба 3. Ина мебироем аи хона, мерем, ина ита меоем, бо дар иҷа сеюм хона қарор дорад. Ина уш якум хона, ай главный вход медурои, ина якум хона, исмиё, ина иҷа дуюм хона сар мешавад, иҷаш спальня, ина иш сеюм хона, тирезаҳошай. Спальныйда медуроем, хай, спальня съёмка кунем. Ина иҷа спальня, спальни ҷои хоб, ҳама вақт барои хоб кардан, отдых кардан спальни. Инамҷа ина спальня, спальниш ина як тиреза дора, ҳами қатъи ҳами барои ҷои хоб бигем да, хеле ҷои хоби, дивани сангаш қатъи, ҳамаш қоидавӣ. Ҳай, бародаро, инам хеле хунаву дар ина веранд, ай ду тараф дар дора. Ина дари главный, Ай тараф, ай тараф бо дари барои меҳмонҳоро қабул кардан вай кардан. Ина иш коридор, тирезаш пластика мита. Ам хел омадем. Ина хай, ҳамаша съёмка кардем, надиде, бародаро. Размери хонаҳо ҳамаш маълумай. Ягон бо нофаҳмӣ боша, меоед, каде касе дар маъқулай, занг бизана, биёя харидорӣ куна. Харидори аниқ боша, занг бизана, набоша, беҳуда занг назанӣ. Дар амони Худо бошеву Алло мададгортон боша. Инам хел хай, территорияш калонай. Аниса ҳама гирду забор, гирду ҳама забор маҳкам кардагӣ, ягон ҷой ай надора. Уҷаш ошхона, дута ошхона бигем дорем, ошхона, гараж, ҳама қоидавӣ. Исида 8 сотиқ замин, инҷаш барои коттедж кардан тайёрай. Ина хеле, ина ин дари главный даромадани хона, веранда. Хел каседа маъқул боша, харидори аниқ боша, занг бизанӣ, бародаро.